салом алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз ҳастем мо дар бозори Корвон ҳафтум дарвоза ҳозир чидаи 12 дарвоза барои шумо нами киртои навинкара ки бисёр шумо хостошон будем гап задагӣ будем. мо ҳамиҷа омадем бозори Корвон дуюм рияда ҳафтум дарвоза меоем. пеши ҳами тамошо кардан як лайк монем. мо ҳамин чизора ҳамаша барои шумо намоиш метем. ҳамин чизе ки ҳозир нами дуконда ҳозир шумо мебинем ҳамаш нархаш 150 сомон. ин нархи дона ҳай. ана барои мо якта шумо да маълумот метем. инаё ҳастанд материалшон ламираж будастае. ина марҳамат барои келинчакҳо аз синфи 6 то синфи 11 ра метавонанд пӯшанд. ё қати чихеле ки мебинед қати брукошон аст, сангошон ҳам санги нағзае аҷоибот. баъд моделшон ҳам модели аҷоибот кардагиай. размериш ай 46 то 52 пушора метавонед ки занг бизанед нами чизора харидорӣ кунед. иҷа чанд расветка дори амиё? 8 расветка дора. иҷада 4 таш ҳозир налиши да ҳамиҷа будааст. агане ки ҳаст ҳамиҷада 8 расветка ҳай. зуришон чие ки беҳад фасон духтагиам пешушон фарқ мекунад. нигоҳ ки сечун сангошон ҳам сангои қиматтар будастанд. нархшон 150 сомон. нами чизе ки ҳозир шумо дидестед намиё ҳамаш нархаш 150 сомонӣ. метавонед ки заказ кунед. барои мо доставка дорем. ана чизе ки инаҷа сар мешаванд инаё аҷоиботан абманка меган. бологиш қати ва тагиш ҳар ду часпидаги кирта қати халат як такадаги кирта қати халат як такадаги аму чу қати як шабуфо рака биёр ма ай пеш чикнем. ина чизе ки мебинед ай пеш беҳад шуа иҷа кантарак ториктара сир шавиёр сир анам сир шавиёр. боз мо шумо да нишон метем ки абманка чихел кадагиай фасон. ё нигоҳ кунед анака нишонтон метавозӣ ё нигоҳ кунед чихелиам часпидагиай просто часпидагиай. ай хел двойка нестаи и фақат қати брукшай неки часпидагиай. анака пештар биёрда ма айтошо бигирам. чихел чиш шука умардагиай. духтуш беҳад фасонай. духтуш беҳад фасонай. айҷада маҳкам кадагиай. метавонед ки рабу снимат кунед. снимат кунед нахел мешава ина. яки ё часпидагиан хели чи неста ина бинед. часпидагиа мегӯи ки двойка айда обши. нарх 650 қати брукш материалш ламираж ай. материалш ламираж ай. ай размер 46-52. ай 46 то 52 ра дора. метавонед ки сароч набиен харидорӣ кунед ки ин чиз камай. касе ки бози сол заказ кардани сразу мада заказ кана барои доставка ки баъд тамом мешава. баъд занг мезанед ки ҳамин чиза мада биё хеле вақта дига ёфт кардан намешава. барои ки ози конкуренсия бисёр модело тез алиш мешаванд. инаиш сауза не нехшро метавода чи сауза 100%. инами сауз ҳози имсол мо дадашидагиай 100%. инамиҷада саузшам ҳастай. шумо метавонед ки успед кунед гап занед. ҳай иҷада ина ёшам бибинед. ин иҷадам саузо будастанд саузои фасон. айна мора заказ кардан наёфтем бамбукаҳо ё бамбуко ба шимирка то чанд дана ваё ва то 52 не 52 ве фарқ мекуна и 52 ё ба шимирка на салом алейкум и 52 квадратовия ё боша ба шимирка на зинда боша. ина меш ҳамаш ҳам феълан на марҳамат чизе ки шумо дар ҳамин ҷа мебинед 150 сомон. ина бологиёшам чизошон наъзай. ина бинед 150 сомони нархшон. ина иҷода болода бо ами як таъмира мефурӯди ака. инами сияра мефурӯди. ина кадоме ки бо санго да ҳавас дора. қати брукшай қати брукш 150 сомон. иҷа бе брукш ҳам аст. қадиш як чилай бос ва қадиш дороза бистай қадиш як 20 будастае не ки фасон беҳад шо. барои ма гуфтам ки ай пештар шумо бубинед намира. остиношам сангдор будааст. қадиш як 20 қадиш як 20 бо дурозш ҳастай бе брук ҳастай вай сиёҳа каришни сиёҳай бо каришни нормал бе брукш ай 6 та 7 та рангош ҳастай. метавонед як бор дига ман ҷора такрор мекунам шумо да бугум ё 12 дарвоза бозор 7 дарвоза асобина барои на келинчако метавонад ки ҳамҷа биям ё биёяд ҳамҷа да чун харидорӣ кунанд ё ки касе ки омада наметавонад метавонад ки заказ кунад. ин мена ҳамин сирхаш аҷоибот фасон
ҳай кадом ки ба укуси худаш мегирад занг бизанам, мо дастафка дорем. боқи сарбаланд бошен, бо мо навораи моро тамошо кунед.